ҳунарпеши ҷумҳурии Тоҷикистон Ҷорибек Набиев 80 сола гардид. Ба ин муносибат дар Театри давлатии мусиқии мазҳакивӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ маҳфили идона бо иштироки шогирдон, ихлосмандон ва пайвандони Ҷорибек Набиев баргузор гардид. Муовини раиси вилояти Суғ Зайнур Азимӣ табрикоти раиси вилоят Раҷабои Аҳмадзодаро ба самраи ҳозирин расонида аз кору пайкори соҳибҷашн ёдовар гардид. Ҷорибек Набиев донишкадро бо ихтисоси табиатшиносӣ хат намудааст, вале аз хурдӣ ба сурудхонӣ завқ дошт. меҳри санъат ӯро нагузошт ки аз ин кор даст кашад. сурудҳои классикӣ ва халқӣ ки аз ҷониби шумо сароида шуданд дар хазинаи тиллоии Кумитаи телевизион ва радиои Тоҷикистон, Идораи телевизион ва радиои вилоят маҳфуз буда имрӯз ҳам шунавандагону мухлисони бешумор доранд. устод Ҷорибек Набиев соли 1941 дар шаҳри Хуҷанд ба дунё омадааст. баъди хатми мактаби миёна ҳуҷҷатҳояшро ба донишкадаи давлатии омӯзгории шаҳри Ленинобод, ҳоло донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Академияи Бобоҷон Ғафуров супорида онро соли 1963 хатм намудааст. аз соли 1962 то соли 1990 ҳофизи якахони Театри давлатии мусиқии мазҳакивӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ, солҳои 1990-1997 сарвари ансамбли тарона ва рақси Дурдона, солҳои 1997-1999 сарвари Театри давлатии мусиқии мазҳакивӣ ба номи Камоли Хуҷандӣ ва аз соли 1999 то имрӯз омӯзгори донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи Академик Бобоҷон Ғафуров кор ва фаъолият намудааст. бо дастгирии Академияи Миллии илмҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон сурудҳои устод Ҷорибек Набиевро дар ду ҷилд, ҷилди якум бо забони тоҷикӣ ва ҷилди дуюм бо забони ӯзбекӣ аз чоп баромада дар рӯзи зодрӯзи устод ба он нафар тӯҳфа намуданд. Мелоди муҳаббат номи китоб аст. чуноне ки ба ҳамагон маълум аст, таи зиёда аз ним аср мешавад ки ин муғаннии хушовоз ва мутриби дилнавоз бо садҳо навоҳои дилангез фазои маънавии кишвари моро фатҳ намуда бо ҳамин дар умқи дили мардуми суханшиносу мусиқидони мо маъво гирифтанд. дар тӯли ҳаёти босамари Ҷорибек Набиев гуфтан мумкин аст ки ду-се насли сокинони бошарафи Тоҷикистон аз маҳсули пурғановати муколамаи ӯ баҳрабардорӣ намуданд. Ҷорибек Набиев ба зиёд мамлакатҳои хориҷ аз ҷумла Ҳиндустон, Покистон, Эрон, Яман ва ғайра сафарҳои ҳунарӣ анҷом дода ҳунари мардуми тоҷикро муаррифӣ намудааст. ин ҳунарпеши мардуми кишвар зиёда аз 200 оҳангу суруд аз шоирони классику тоҷику ӯзбек сароидааст. бо медал ва ифтихорномаҳои Иттифоқи шӯравӣ сазовор гардидааст. аз ҷумла соли 1980 унвони ҳунарманди халқии Ҷумҳурии Шӯравии Социалистии Тоҷикистон ва соли 1989 дорандаи Шоҳҷозии картии тиллоӣ, соли 1971 унвони ҳунарманди шоистаи Тоҷикистон гардидааст. گزارش نصیب جان ابویف و نسیم جان رحیموف برای برنامه اطلاعاتی خبر.